мумкин барои шумо хайротовар аст, вале таъссуроти аввалинро ҳангоми шиносии аллакай дар байни 7 ва 30 сония мегирем. дар баъзи вақтҳо чунин мешавад ки ту олег ба гап задан успеҳ накардӣ, вале вай дар бораи ту баъзе чизоро фаҳмид. Значит мо бояд аллакай дар давоми 1 дақиқа ба шахс маъқул шуда тавонем. Ана ман дар ин видеоролик якчанд сирҳоро нақл мекунам ки барои сразу маъқул шудан хизмат мекунад. аммо пеш аз вай аҳамият бидиҳед. ман коғази сафедро утюб мекунам, баъди чанд сония аллакай навиштаҷот пайдо мешавад. гуфтам мумкин аст ки ин коғази сеҳрнок. сири ин дар чӣ бошад? сири ин хеле осон аст ва мо танҳо якчанд қатра оби лимон, ручкаи запасаш тамом шуда ва коғаз лозим аст. бо воситаи оби лимон ва ручкаи запасаш тамом шуда дар коғаз менависем. слишком тар кардан лозим нест, чунки коғаз набояд сифати аслиашро гум кунад. пас ин навистаҷотро метавонед ба дӯстдоштаи худ тӯҳфа кунед. бигзор ӯ учук кунад ва дар ҳайрат монад. ана акнун ба мавзӯи худамон мегзарем. ман ягон сирриро ки нақл мекунам аз худам кашф накардам. ин сирҳои психологие ки аз тарафи олимон чандин ҳазор маротиба санҷида шудааст. якум сир. табассуми ками дер карда. чӣ ба табассум бояд ками дер кунад? чунки агар шумо сразу ба он шахс табассум кунед, вай фикр мекунад ки шумо бо ҳама падра табассум мекунед ва просто даҳани шумо гизаед. он аз ҳамин сабаб ба чеҳраи он шахс 1-2 сония просто нигоҳ кунед ва назари баҳодиҳанда кунед. пас аз вай табассум кунед. дар ин вақт вай аниқ медонад ки шумо айнан ба ӯ шахс табассум карда истодаед. эй, чиба барвақттар нагуфтӣ? Да пеши духтара даҳанма гиз карда гаштам. дуюм сир рапорт ном дорад. чӣ? рапорт. чӣ? дуюм сир ин такрор намудани ҳаракатҳои он. ба ҳаракатҳои он аҳамият диҳед ва кам-кам оҳиста-оҳиста ҳаракатҳои онро такрор кунед ва натарсед. вай хит намекунад ки шумо аз баъзе сирҳои психологӣ хабар доред. агар вай дастонашро дар киста тиқонда бошад, шумо низ дастонатонро ба киста гиред. агар дастониё ба пушт бошад, оҳиста дастони худро ба пушт гиред. ё худоё, касе подписаться закана сумдорушка. сеюм қоида. дастонатонро ба чеҳратон камтар расонед. қурбон, ту медонӣ кай одам дафтарш расидан мегирад? ҳа, вақти бисёр дурӯғ мегӯд. албатта. чорум сир. ҳама вақт ба чашм нигоҳ кунед. ин қоида пеш аз шиносоӣ ва баъд аз шиносоӣ ҳангоми суҳбат низ хеле аҳамияти калон дорад. ин аввал аломати боварӣ, дуюм аломати боэътибор будан аст. агар ба чашмони ӯ нигоҳ накунед, вай мефаҳмад ки шумода интереси набудааст. аҳамият дода бошед вақте ки шумо чизеро нақл мекунед. агар ҳамсуҳбат ба дигар тараф нигоҳ карда бошад, шумо низ нороҳат мешавед. якчанд сир баъди шиносоӣ. якум. истифода бурдани номи ҳамсуҳбат. ман инро дар дигар видеоҳои нив гуфтам. ҳар як инсон дӯст медорад номи худро шунавад. агар шумо номи онро бисёр истифода кунед, вай фикр мекунад ки шумо ба ӯ диққати ҷиддӣ додаед. ба ин сир беэътиборона рафтор накунед. ин сир сеҳрнок аст. санҷед. бо сирри дигаре. дуруст таъриф кардан. ҳама медонанд ки таъриф беҳтарин роҳ барои ба шахс маъқул шудан. аммо инро бояд дуруст истифода кунем. агар слишком бисёр ва беҷо таъриф кунед, ҳамсуҳбат фикр мекунад ки шумо мошеннике. таъриф бояд ҷиддӣ ва самимӣ ва кам бошад ва бояд ҷояшро дуруст интихоб кунем. масалан, вай шумода савол дод. дар ин ҳол шумо бояд гӯед: беҳтарин савол, Шабнам. ё ки саволат хеле интересняй. албатта ин хеле таърифи оддӣ аст, аммо ин кифоя мекунад ки ҳамсуҳбатон рӯҳ баланд шавад ва шуморо мошенник фикр намекунад. охирон ва аз ҳама муҳимтарин сир. аслан сирҳои психологӣ бисёр, аммо ҳамаашро дар як видео гуфта наметавонам. аз ҳамин сабаб барои дидани видеоҳои навбатӣ ин тугмачаҳоро ҳатман зер кунед. ин сирро ҳар кас медонад, вале намедонад ки ин слишком муҳим аст. просто гӯш карданро омӯзед.
инсон нисбат ба гӯш кардан гап заданро дӯст медорад, вале шахсере ки гӯш мекунад нисбат ба гап низадагӣ зиёд дӯст медоранд. аз ҳамин сабаб гӯш карданро омӯзед. дар ин замона ба касе маслиҳат дар кор нест, просто гӯш мекардаги инсон дар кор. вақте ҳамсуҳбат ба шумо дардашро мегӯяд, беҳтараш маслиҳат надиҳед, фақат бигӯед ки шумо низ ба ҷои вай виқ мешудед. ин слишком оддӣ метавонад, вале аз ҳама сеҳрнок ва муҳим танҳо ҳамин аст. Yo xudoyo, kase подписаться к нас сумдорушка.